дар маркази истироҳативу фароғатии кӯли душанбе мавсими нави истироҳату фароғат оғоз гардид. дар ин ҷо баробари муҳайё намудани шароити замони муосир ҳамзамон сатҳи баланди хизматрасонӣ ба мизоҷон дар мадди назари аввали масъулину кормандон қарор дорад. ҳамин аст ки ба ин макони зебову афсонавӣ ҳамарӯза садҳо нафар ташриф меоранд. вобаста ба вазъияти имрӯза дар назди даромадгоҳи кӯли мазкур шахсони мутасадди ҳарорати бадани мизоҷонро санҷида аз маҳлулҳои антисептикӣ истифода мебаранд ва баъдан барои ба дохили маркази истироҳативу фароғатӣ ворид шудан иҷозат медиҳанд. лозим ба таъкид аст ки иншооти мазкур соли 2019 бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бо риояи талаботҳои замони муосир сохта ба истифода дода шуд. мутобиқи маълумот иншооти мазкур аз лиҳози тарҳи сохташуда ва шароити фароҳам гардида дар Осиёи Миёна назир надорад. Сегодня с нами гости, которые сказали, что такое ощущение, что мы не в Душанбе, а где-то в Турции, где-либо еще, потому что действительно сделано все на высшем уровне, все чисто, все очень порядок налажен. Конечно, очень здорово, очень круто. қисми дигари маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанберо аквапарк, парки обӣ ташкил медиҳад, ки он дар масоҳати зиёда аз 2 гектар ҷойгир аст. аквапарк аз 5 маҷмӯаи истироҳатӣ, ҳавзи шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун барои калонсолон ва кӯдакон, майдонҳои бозии шавқовар ва дигар таҷҳизоти дилхушии обӣ иборат мебошад. имрӯзҳо кӯли Душанбе ҳамчун мавзеи истироҳату фароғати на танҳо сокинони кишвар гардидааст, балки шаҳрвандони кишварҳои хориҷа низ ба ин макон бештар ташриф меоранд. дар ин ҷо баробари истироҳати калонсолон, ҳамзамон хурдсолон низ ба инобат гирифта шуда, шароити бисёр мусоид фароҳам оварда шудааст ва ҳамин аст ки кӯдакон ин маконро бештар дӯст медоранд. мо имрӯз ба кӯли Душанбе омадем, мо хело обозӣ кардем. ман кӯли Душанберо дӯст медорам. тибқи нақша дар атрофи кӯл барои кӯдакону наврасон ва калонсолон ҷойҳои махсуси дилхушӣ, аквапарк, майдончаҳои футбол, волейбол ва дигар марказҳо бунёд гардида барои истироҳати хушки калонсолон, нақлиёти обӣ, гидросиклҳо ва катамаранҳо истифода мешаванд. бо аз навсозии ин мавзеи истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии замонавӣ, сайёҳати тобистонаи кишвар ба меҳмонону сокинони мамлакат бештар муаррифӣ гардид. масоҳати маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе пеш аз навсозӣ 13 гектарро ташкил медод. бо васеъ намудани ҳудуди маркази истироҳатӣ ва фароҳам овардани имкониятҳои нави истироҳатӣ, масоҳати он ба 17 гектар расонида шуд. дар доираи корҳои ободонӣ пайраҳаҳо ба тахтасангҳо рӯйпӯш карда шуда, дохил ва гирду атрофи кӯл дар майдони қариб 3 гектар сабзаю кабудизор гардидааст ва дар ҳудуди он дарахтону буттаҳои хоси иқлими ҷанубу шарқӣ шинонида шудааст. рӯзи якшанбе бо падару модарам, бародарам, ахваром дар ин кӯли Душанбе омадем. ҳама шароитиҳош нақс аст. инҷа ба ҳавои тоза аст, оби соф аст, оби тоза. давлатҳои хориҷа камбудӣ надорад. ба фикри ман инҷа бонақстар аст. кӯли Душанбе дар шафати шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар назди соҳили дарёи Варзоб ҷойгир буда, он дар доираи эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст ва дар ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ нақши муҳим мебозад. дар кӯли Душанбе баробари дигар бозиҳои шавқовар ҳамзамон имкони ба намудҳои гуногуни варзиш, аз ҷумла варзиши обии флайборд машғул шудан фароҳам аст. флайборд як навъи душвор ва экстремалии варзиш мебошад, ки варзишгар рӯи тахтаи махсус тариқи фишори об дар фазо рақсу ҳаракатҳои ҷолиб намоиш медиҳад. бо мақсади боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва ҳарчи бештар фаро гирифтани сокинону меҳмонон ба истироҳату фароғат, соли ҷорӣ бо ташаббуси соҳибкорон шумораи аттраксионҳо боз як адад зиёд гардид. марказ имкони дар як рӯз то ба 5000 меҳмонони дохилу хориҷи кишвар хизмат расониданро дорад.
дар ҳудуди маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳӣ се бино бо санъати меъмории хоса сохта шудааст. бинои якум аз ду ошона иборат буда, дар ошонаи якум хазина, мағозаи хӯрокборӣ, мағозаи махсуси фурӯши лавозимоти шиновариву истироҳатӣ, ҳаммом, ҳуҷраҳо барои ивази либос, хонаҳои дастшӯӣ ва утоқҳои кории маъмурият ҷойгир шуданд. Сегодня я пришел сюда вместе со своей семьей, с детьми. Нам очень все нравится, очень здорово, что наконец-то открылось такое место, аквапарк, вблизи черты города, где и дикая природа, и такие условия, все вместе. Большое спасибо администрации за то, что постарались. Дети очень довольны, мы все очень рады. дар як қисмати маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли душанбе боғи ҳайвонот сохта шудааст, ки дар он беш аз 50 нави ҳайвоноти нодири оилаҳои хазандаҳо, дарандаҳо, паррандаҳо, ширхӯрҳо ва ғайра ҷойгир шуданд. дар ин парки обӣ зиёда аз 16 нави аттраксионҳои обӣ васл карда шудааст, ки дар кишвар бори аввал аз Туркия вориди ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. умуман ҳама шароите, ки дар кӯли душанбе фароҳам оварда шудааст, истироҳату фароғати сокинону меҳмононро хотирмон мегардонад.